Ассалому алайкум. Дар мазорем, дар қабристоне ки баъди гузаштани чандин солҳо ин қабристон канда мешавад ва ҷасадҳо аз ин ҷо ба дигар минтақа кӯчонида мешавад. ҳамон гуна ки бинандагон мебинанд, баъди гузаштани 10 сол, баъзе аз ин фавтидаҳо баъди гузаштани 15, 20, 25, 30 сол ин яъне ҷасадҳои инсонҳо ба чӣ табдил меёбад? Ба як халтаи устухон. мебинед марҳамат. онҳое ки дар ин ҷо муаззаф шуданд то ин қабристонро аз ин ҷо канда ба дигар ҷо кӯчонанд, ба хотири он ки дар ин минтақа азизони мо хоб ҳастанд, барои онҳо кӯмак намудем барои кандану аз ин ҷо бурдани ин ҷасадҳо. хуб, инҳое ки дар халтаҳои сафед ҳастанд ҷасадҳо ҳастанд, яъне ҷасадҳое ки аз онҳо фақат як халтаи устухон боқӣ мондааст. яъне инсонҳое ки инсоне ки бо ин ҳама ғурураш, бо ин ҳама манманиаш, бо ин ҳама дороияш, бо ин ҳама зулмаш, бо ин ҳама худхоҳиҳояш, баъди гузаштани ҳамагӣ чанд сола ки аз ӯ як халтаи устухон боқӣ мемонад. ин ҳам баъди гузаштани 10-15 сол, вале аз ин зиёдтар. Шояд аз инсоне ки фикр мекунад дунё ҳамаш зери дасти ӯ аст ва дунё бе ӯ намечархад, чизе боқӣ намемонад ва ҳамаи моро зарур аст ки бо дидани ин лаҳза, дидани ин наворҳо, дидани ин халтаҳо ки хуб, бо дидани ҳамагӣ ин халтаҳо панд бигирем ва ин ҳама ғуруру кибру дороиву ин ҳама манманиҳое ки дорем пушти по бизанем ва фаромӯш накунем ки мо мехоҳем намехоҳем рӯзе ҷои мо ин хонаи тангу торик хоҳад шуд. хуб, худованд нигаҳбонатон.